Assalomu alaykum. Mana imro'za sana 20 iyuni 2025 sol. Mana chunki muvaffaqi darxosti подписчиков. Mana du sar буқачаҳои зоти, яъне зоти чорна пёстри. Mana har душам фасони базеб. Mana касе ки агар ҳамин буқачаҳои маъқулдонӣ кунанд, харидорӣ кунанд, рақамҳои телефон поёни экрананда бемалол занг занитон. Мана ҳозир камак бошлам дар бораш гуфта мегузарем. Мана буқача зоти чорна пёстри, мана якташ сали калонтари гӯшдортар, якташ майдатари камак ҷизми харобтар. Деги харобам нею, лекин пеши ин ба нугоҳ кардагинда инаш сали харобтар. Деги ҳар душам зоти фасон, зоти тоза, чорна пёстри. Мана масъала ҳозир сину солашам гуфта мегузарем. Мана ин калонтараш рақамаш 02 4 моҳа, аниқ 4 моҳа. Мана ин дуюмаш рақамаш 01, мана акнун 3 моҳа мешад. Лекин буқаҳои худо хоҳад калон мешудаги буқачаҳо. Мана ҳозир якта ҳозир аллоҳида раҳравонда нишон метим. Буқачаҳо ширам бехӯрад, эмам мехӯрад. Каш кушола кун бача биёш. Камгак раҳравон ту. Ана. Мана ин рақамаш 02 биркаш. Сақаб, ана. 4 моҳа. Буқача неки ҷудоям фасони базеб. Раҳравон. хошок, эм, шир ҳамаша мехӯрад. Ки манда шираш бошад бо тиянт, бо нағз. Ақалла як мами дума шир хӯрад, беҳатам нағз. Банду вайша бурора кун. Инаша. Инашам беҳатам буқачи фасон. Рақамаш биркаш 01. Инаш ёштар, неки гардандор. Поин бастан гири чи? Поин ба бастан гир. Бастан гири, сали якта болова. Анам ту бастан гир ва ана, беша, сахт таранг накун. Мана ин дуюмаш мана ҳозир. Дуюмашам раҳравонда нишон метим. Бурор, як раҳравон инашам. Ана, неки гарданош кушрӯи майдаша. 3 моҳа мешад. Раро, ана. Я бун дөхтэ дидегине сали раҳрви ошон қиинтар. Бам рафта. Молҳо шаҳри Хуҷанд, ориентир Кӯрги Ором. Рақамҳои телефон поёни экрананда ҳаст. Масъали нархошон ҳар душ дар якҷоягӣ 30,000 сомон. Ҳар душ якҷоҳо равад агар бемалол загонба ҳар душ ба муросол мана меистад. Мана ин майдаша шохаш нест. Кал майдаш. Ин калонтарашам сали шохча шаyd, лекин ҳолиам шохша гирифта мешад, мулоимакак меҷумад бемалол. Гирифта мешад, инаш худаш бешох кал. Молчои фасон мана кимаки маъқул бошад. Рақамҳои телефон поёни экрананда. Мол шаҳри Хуҷанд, ориентири Кӯрги Ором. Ду сар буқачаҳои чорна пёстри. Чорна пёстриҳое ки зотӣ. Очаҳошон дасти худаманда ҳаминҷанда. Уна тамошо кардагиҳотон ба раҳмат, миннатдор. Лайк зер кунтон, харидорӣ кунтон. Раҳмат.